ассалому алейкум толибилмони азиз мо имрӯз дар бораи моддаҳо бо шумо маълумот мегирем модда чист ба саволи модда чист чунин ҷавоб дода мешавад моддаҳо ин чизеро ки ашё ҷисми физикӣ аз он таркиб ёфтааст модда меноманд масалан бӯр ручка парта миз курсӣ ва хоказо мо барои моддаҳоро муайян намудан масалан қаламро мегирем дар сурати қаламро гуфтан он аз чӯб графит ва резинае ки дар пушташ барои тоза кардан истифода бурда мешавад таркиб ёфтааст ки инҳоро мо мисол оварда метавонем ана акнун мо бааз рӯи атомҳояш моддаҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунем моддаҳои содда ва моддаҳои мураккаб моддаҳои содда ин он моддаҳоеро меноманд ки онҳо аз як нави атом таркиб ёфтанд масалан озон нитроген флюрен натри дар ин ҷо бинем натри танҳо аз як нави атом иборат аст нитроген аз ду атом вава лекин мо чи хеле ки гуфтем барои мо миқдори атом бояд якхела бошад сипас мо моддаи содда гуфта метавонем масалан флюрен аз 6 атоми карбон таркиб ёфтааст ки онҳо атомҳои якхела мебошанд бинобар ин мо моддаи содда мегӯем моддаи мураккаб дар ин ҷо формулаи об карбонати калси нитриати нуқра оварда шудааст аз ин бармеояд ки дар таркиби об ду атом гидреген ва як атом оксиген аст ва дар таркиби карбонат калси бошад як атом калси як атом карбон се атом оксиген мавҷуд аст дар таркиби нитр нуқра бошад як атом нуқра як атом нитроген ва се атом оксиген иборат аст чи хеле ки мо дар ин ҷо тасвир кардем мо мегӯем ки ба саволи моддаи мураккаб чист чунин ҷавоб медиҳем моддаҳое ки аз якчанд нави атомҳо таркиб ёфтанд мо моддаҳои мураккабмегӯемдар баъзан адабиётҳо ду ва зиёда гуфта шудааст яъне аз ду ва зиёда атомҳои гуногун таркиб ёфта бошад модда пас мо онро моддаи мураккаб мегӯем чи хеле ки дар инҷо мебинем калсии карбон оксиген дар инҷо калси бо ранги сиёҳ карбон бо ранги сурх оксиген бо рангикабуд ишора каршудааст яъне се атом дар инҷо нишондаас аз се нави атом карбонати калсия таркиб ёфтааст бинобар ин инро мо моддаи мураккаб мегӯем агар мавзӯъ ба шумо маъқул шуда бошад пас фикру дархостҳои худро нависед зеро мо аз рӯи ин ба шумо дигар мавзӯъҳои ҷолибро пешниҳод менамоем ба диққатон ташаккур